таи чанд рӯзи охир аст ки дар мамлакат номусоидии вазъи боду ҳаво ва боридани барф мушоҳида карда мешавад. ҳоло вазъи шоҳроҳи Душанбе Турсунзода нисбат ба дирӯз хубтар ба назар расида, пурра аз барф тоза карда шудааст. дар робита ба ин кормандони муассисаҳои нигоҳдории роҳҳои автомобилгард дар шаҳрҳои Турсунзода, Ҳисор ва ноҳияи Шаҳри Нав фаъолиятро ба таври зарурӣ ба роҳ мондаанд. бо мақсади таъмини бехатарии ҳаракати ҳама гуна воситаҳои нақлиёт барои аз барф тоза намудани шоҳроҳи байналмилалии Душанбе Турсунзода, техникаҳои соҳавӣ сафарбар гардида, ҷиҳати аз лағзиш нигоҳ доштани нақлиёт қумунамак пошида шудааст. ин амал то анҷоми сардӣ ва боридани барф ба таври шабонарӯзӣ ба роҳ монда мешавад. ҳамзамон кормандони муассисаву ташкилотҳо низ дар ҳудудҳои вобасташуда дарахтони сояафкани дар шафати роҳ шинонда шударо аз сарбории барфи зиёд тоза намуда истодаанд. тибқи иттилои агентии обу ҳавошиносии мамлакат, боридани барфу борон дар ҷумҳурии Тоҷикистон то санаи 2 март идома меёбад. вобаста ба сардии ҳаво ва боридани барф ба сокинон тавсия дода мешавад ки эҳтиёткор бошанд ва безарурат ба минтақаҳои кӯҳӣ ба сафар набароянд.